салом духтарома касо, хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сиҳату саломат ҳастед. имрӯз ман барои субҳона блинчики тайёр кардесам. Аллакай нам қаша пухтам. Рецепти блинчик каналда ҳаст. Касида ки дар кор боша метавона ки видеоша пурра сёмка кардагим тамошо куна. Росташ ман блинчика ҳар хел мекунам, лекин бисёртар ба ҳамин рецепте ки ман дар видео мондагиам ба ҳамон мада мақулай. Блинчикои ажурнии хушрӯ мебиёянд. ҳатман духтарако ба ҳамин рецепт тайёр карда бинем. салом апаву хоҳарони азиз, ҳоло ҳам фикр доред ки фаберлик дурӯғ аст, маош намедиҳад? Ана ин маблағҳое ки шумо дар рӯи экранатон мебинед, ҳамааш бо меҳнати ҳалол аз компанияи фаберлик ба даст омадааст. Ба шумо як телефони ба интернет пайваст лозим асту халос. омӯзиш ва дастгирӣ ҳамааш бепул. Ин як имконияти хубе барои шумо занҳо мебошад. Метавонед дар назди фарзандонатон дар хона нишаста соҳиби ана ҳамин гуна маблағҳои хуб шавед. Дар компания зиёда аз 10 000 намуди товар аст. Дилхоҳ чизатонро метавонед пайдо кард ки бо 20% скидка, ҳатто бо подарка инчунин маошҳо аз рӯи званияшонро метавонед ба даст оред. Ногуфта намонад, компания барои занҳое ки дар компания кор мекунанду званияи директориро доранд, декретни бонус дода мешавад. Инчунин имконияти оилавӣ сафар намудан ба давлатҳои хориҷиро ба шумо медиҳад. Касоне ки ба компания аъзо мешаванду то 9 каталог званияи директориро мегиранд, ба шумо бо проект быстрый рост двойной бонусро медиҳанд ки ҳама ин маблағҳоро ду баробар ба даст оред. Ана ҳамин гуна имкониятҳои беҳтаринро додааст. Пас биёеду бо фаберлик кор кунед. барои обед имрӯз ман моҳӣ бирён мекунам. И моҳӣ ай пеши хонамон харидем. моҳияй мегишон тоза карда метиҳантона блокада ҷада равғана рехтам сковородкада гарм шидан гирифтесай. ҳозир ма и моҳида камтар паприка ҳамроҳ кардам, камтар намак ҳамроҳ кардам, мурч ҳамаша хушрӯй омехта мекунам. баъд орда ҷӯлонда равғанда ҳамаша пухта мегирам. инҷа як тарелкада орд гирифтам. равғанам аллакай гарм шид. оста оста духтарои наман моҳия бирён кардесам. даи сковородкаи дигар равған мондам. равғанаш гарм шидан гирифтесай. ман бо катиш картошка бирён мекунам, барое ки кӯдаку моҳия хушрӯ намехӯранд. ҳамунда катиш бо картошка бирён мекунам ки сер шаванд. равған аллакай гарм шид. картошкаи пӯст карда реза кардагия ҳозир андохта бирён кардан мегирем. имрӯз обеда ҳамхалинаи хӯроки мо хӯроки осонак, хӯроки танбалӣ. вақте ки ҳамин хушмон намебиёя ягон чӣ пухтанда, ҳамин картошкаю гӯшт дар сар мо мебиёя. мегем ҳамина пухта кӯдакоя оилая сер кунем. якум партияи моҳимона бирён кардем шидем. картошкаям қариб тайёр шиданд. моҳиям ҳозир дуюм партияш тайёр мешавад. мешинем баъд обед мекунем. духтароина обед кардем шидем. акози ман бояд болои стола тоза кунам. ҳама посудая бушувон. кӯдакода ваъда додем ки имрӯз зоопарк мебарем шон. барои ҳамн тез тез ман бояд ҷои ҷамъ кунам. духтароина ман ҷамъ кардам. ҳама посудая шуштум шидам. и зала бо як пилисос кардам. болои стола ҳама чӣ посудая шуштум тоза кардам. пилисос кардам гирифтам. акӯ хона ки тоза кишид ба дили пур баъд метавонӣ ки берун буроӣ. ҳамин занҳо фикр мекунам ҳамаш ҳамихеланд. аввал хонаи тоза мекунану баъд ба дили пур берун мебуроянд. Не. Ами. Опа, вишки, помнишь, да, чарочки.
ماشین آمده سگ. خاک بوده. اونجا خاک بوده. گرفت وا ایچکا کرد Aç, ben stres yapmışım. ترش Stres. اینه Özgür'ün peşinde sayar. Aynen bu da peşi bahri moleşti dersi. فلامینگو داره. فلامینگو aynen ne çiziyor ki nasıl eder hamca ham. ها سنیپ چات نغلطی يجيلهم خمسة سو ماگازینه نشونه Вонючий фондя. Yine yoğun bu kadar. Şey. Babyor'a içiyor. Cina içiyor. Serşula. В любое время фамилию скажу, меру. Эҷадир Низопарк да масҷиди Занако буд. Ман намоз мехондам. Шавҳарам боша масҷид рафт. Масҷид да. Масҷид да. Символы Дубай. Не надо в паспорте Дубай. Arıyorlar. دستی خواهر طبقه بگم یستید نخرشه اسما نگاه ما ترسوخی؟ بیا محمد اسکروتا اینه بگی بگی شد
one plate. As well, sir. Yeah. I don't want it. It's heavy also. They're smaller ones. Ay, जो इच्छित है जो барои штур доштан бо 15 дирҳамии дига додан 2 касси дирҳам 90 сомони хидмат мешавад. Jo'ya ne kabul edeceğim çünkü. Çiğnadın o. I eat a flamingo. Ay, Alena bir veda. Ina alinyonak. Buradakisine gidiyor. Strauss mehra alinyonak as. دیگه گفت تکیش زدشم Ki guf? Ay, تازه ما رو یک زد peşime olmadan ya. Yok, talaş mı? Yok, ten ne kırayım Ankara'yı mı kırayım? Gazelayı. Ne bak, ısırarak safari. Mümkün. اگر کلچکه بچه اینو به خزگی ما بگذنی یا Başmışa. کلام سوار Başmışa. Çoğuna kay. بچه آج بو آیچی کتا کتو بچه کتا کتو Çi? Şorşa. Ne? برای چی باید خرید Hangi کنم؟ adam? نگذار Neyi geldi? Igor nadora. آج چکتاد نه I çakatones verblюde. Kame. پیس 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 فلامینگو ما اومدیم Yine ne kapılmaz ya. Aha. Ve çirkin Ayurveda. Kuda yedim.
Gosh. Gosh. Gosh.